ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми шаҳрванди Тоҷикистон, муҳоҷироне ки дар шаҳри Москва кор ва фаъолият мекунед, мехоҳед ки граница бигзаред, ман ба шумо як тавсия мекунам. Марамат ба ширкати Аҳмадҷон муроҷиат кунед. Бисёр одами хоксор ва боваринок аст. Марамат рақамҳои WhatsApp мемонам, занг занед. Тоҷикистон ба пеш. Сафар дорем ба сӯи сарҳад. Мен бо ҳамроҳи бародаро ҳама инҷа дам гирифтем. Амак чӣ омаст амак? Чотка, рӯз чотка. Ширкати Аҳмада чӣ гуфтани? Атаман раҳмат калом мегӯм. Фақат ин сол омадем то ҳаминҷа шавозгаша кар шудем мегӯм. Иншаллоҳ ҳаррӯза рейс дорем. Занг зане рӯ ба сӯи сарҳад. Ина природа бинем, природа. Природа бисёр беҳтарин. Мошин комфорт. Ман бародаро кати ҳамҷа шаф зада гаштем. Маъруф. Маъруф, ширкати Аҳмада чӣ гуфтани? Ҳа? Чӣ хел омасаде? Амасу? Хай амак кати гавздем. Беҳтарин мана як дам мегирем, иншаллоҳ бо ҳаракат мекунем ба сӯи сарҳад. Тоҷикистон ба пеш. Беҳтарин.